ассалому алайкум бинандагони гиромӣ. Нашри навбати барномаи иттилоъоти ахборро аз телевизиони Тоҷикистон манзури шумо мегардонем. Дар студия бо шумо Марҷона Шарипова. душанбе бо инфраструктури муосиру ҷолиб ва боғу мавзеъҳои афсонавӣ диққати сайёҳони зиёдро ҷалб намудааст. бунёди меҳмонхонаҳои панҷситорадор, бинову иморатҳои замонавӣ ва чойхонаҳои бо нақшу нигори миллӣ оро дода шуда, коғҳои бегазанди бо усулҳои муосир сохта шуда, китобхона ва осорхонаи бузург ки дар Осиёи марказӣ беназир мебошанд, маҳбубияти пойтахти Тоҷикистони соҳиби истиқлолро афзун ва дар феҳристи шаҳрҳои ҷолиби сайёҳии ҷаҳон мақомашро боло бурдааст. идомаи матлаб дар гузориши Ҷаҳонгир Сафарализода. душанбе имрӯз намову таҷаллӣ хос дорад ки ба яке аз шаҳрҳои зеботарини ҷаҳон табдил ёфтааст. шаҳри дилҳо, шаҳри меҳру садоқат, шаҳри сулҳу ваҳдат ки гулҳои рангорангаш зиндагии моро зебу зиннат бахшидааст. бо иқдом ва талошҳои раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ имрӯз Душанбе ба чаманзори пургул, бӯстони нозанин ва ба шаҳри дилоро табдил ёфтааст. душанбе қалби Тоҷикистон ва хонаи умеду орзуҳои ҳар як тоҷику тоҷикистонӣ мебошад. ин шаҳри зебо баробари соҳибистиқлолии мамлакат қабои тоза бабар карда, марҳила ба марҳила пешрафту диққатҷалбкунанда гардидааст. самараи талошҳои доимии роҳбарияти давлат аст ки имрӯз Душанбе ба мизбони бонуфузтарин чорабиниҳои сатҳи ҷаҳонӣ табдил ёфтааст ва таваҷҷӯҳи оламиён ба он ҳамарӯза меафзояд. дар ҳама фаслҳои сол шаҳри Душанбе сарсабзу хуррам мушоҳида мешавад ки натиҷаи иқдомҳои созандаи раиси маҷлиси миллии маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон, раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ мебошад. тамоми гӯшаву канори пойтахти мамлакат шаҳри Душанбе бо гулҳои мавсимӣ ва бо тарҳои гуногун зебоу назаррабо гардидааст. боғе нест ки дар ҳудуди пойтахт дар он ҷилои гулҳои зебо ва рангомезии онҳоро чун манзараҳои афсонавӣ аз наздик надид. дар маркази пойтахт гулгаштҳои нав ва ҷолиби диққат бунёд гардида, онҳо чун нақшу нигорҳои миллӣ бо гулҳои рангоранг оро дода шуданд. бунёди гулгаштҳои нав ва бо гулҳои мавсимии диққатҷалбкунанда, оро додани онҳо дар маркази шаҳр идомаи мантиқии корҳои созандагии президенти ҷумҳурии Тоҷикистон, пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва раиси маҷлиси миллии маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон, раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ ба ҳисоб рафта, ба зебоии пойтахти мамлакат ҳусни назаррабо мебахшанд. ба шарофати истиқлоли давлатӣ ва ташаббусу иқдомоти наҷибу созандаи роҳбарияти давлат имрӯз Душанбе ба шаҳри мавриди таваҷҷӯҳи сайёҳони хориҷӣ табдил ёфтааст. барои шинохти таъриху фарҳанг ва аз наздик дидани пойтахти Тоҷикистони офтобрӯя шаҳрвандони хориҷӣ мароғ доранд. ин сафари нахустини ман ба Тоҷикистон аст. дар Душанбе сайругашт намудем. ба мо писанд омад. дар тарабхонаҳо хӯрокҳо ва албатта меваҳои Тоҷикистонро истеъмол намудем. лазизанд. манзараҳои атрофи Душанбе бо кӯҳҳои барфпӯш ҷолиб аст. дар ин макон барои мо ҳунарҳо ва корҳои дастӣ диққатҷалбкунанда аст. дар ҳеҷ куҷо ин гуна ҳунармандиро надида будем. беназир аст. имконияти васеъ барои сайру сайёҳат ва истироҳату фароғат таи солҳои охир бо диди муосир ва ҷавобгӯ ба талаботи имрӯзи ҷаҳон муҳайё гардида, таҷдиди инфраструктури зарурии соҳаи сайёҳӣ дар шаҳри Душанбе ҳамоно идома дорад. тибқи нишондиҳандаҳои омории ташрифи сайёҳони хориҷӣ ба Тоҷикистон, хусусан ба шаҳри Душанбе нисбат ба солҳои қаблӣ имрӯзҳо ба маротиб зиёд гардидааст ки натиҷаи заҳмату талошҳои созанда ва бунёдкорона аст. ҳар як сайёҳе ки имрӯз ба шаҳри Душанбе ташриф меорад, аз муосиртарин шароит баҳравар мегардад ва ба худ таъссуроти нек мебардорад. بسیار مردم خونگرم و دوست داشتنی داره و اینکه ما همزبان هستیم و این همزبانی باعث میشه که حس کنیم توی یکی از شهرهای کشور خودمون هستیم. اینجا اصلا احساس غربت، احساس تنهایی نمی‌کنیم.
шабонга манораву иморат боғҳои фарҳангию фароғатӣ фавораҳои шуху дилангез биноҳои баландошиёна ва кӯчаву роҳравои пойтахти мамлакат бо чароғҳои замонавӣ ва рангомезии хос таби ҳар бинандаро болида мегардонад. фазои ором ва хушнудии сокинон мояи таваҷҷӯҳи эътимоди оламиён гардидааст. симои душанбеи муосир комилан диққатҷалбкунанда шуда зебогиҳои он чун мӯъҷизаҳои табиӣ дилхоҳ нафарро мафтун میکند. سلام، من پریسا پوریان هستم. ما از ایران اومدیم. ورود ما به در واقع تاجیکستان من خیلی لذت بردم. همه چیز در تاجیکستان رو به پیشرفت باشه، همونطوری که من دیدم به نسبت سالهای گذشته واقعا خیلی پیشرفت داشته و همه شاد و سلامت بتونن زندگی کنن. من احساس امنیت کردم، یعنی آره میگم که هیچ احساس غریبی نکردم اولا، بعدم همه خوب و مهربان بودن، مردمی که دیدم آره باشون برخورد داشتم، همه چیز مثل خونه خود من بود، من احساس خوبی داشتم. در ریتینگ امترین شهرهای عالم مقام سزاوار و صاحب شدن دوشنبه مایه افتخار و سرفرازی بوده، باز هم زحمت و تلاش های خسته‌ناپذیر را طلب میکند. پیشرفته گردانیدن شهر دوشنبه مسئولیت هر ساکن شهر میباشد. از این خاطر ضرور است که برای رشد همه‌جانبه پایتخت مملکت و معرفی بیشتر آن در سطح جهانی از هر وقت دیده امروز بیشتر باید تلاش نماییم. جهانگیر سفرعلیزاده، زینالدین جبارزاده، شهر دوشنبه، اخبار. سال 2024 برای رشد соҳаи тандурустӣ дар вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон аз ҳисоби маблағҳои буҷетӣ зиёда аз 140 миллион сомонӣ ҷудо гардида ба бунёди 6 иншооти соҳа замина гузошта шуд. имрӯз дар муассисаҳои тиббии вилоят таҷҳизоти замонавӣ ворид гардида кормандони соҳа аз шароиту имконоти муосири тиббӣ баҳраваранд. гузориши Моҳираи Тоҳир дар ин хусус. ҳукумати мамлакат барои таъмин намудани фаъолияти босамари муассисаҳои тандурустӣ ва баландбардоштани сатҳу сифати хизматрасониҳои тиббӣ ба аҳолӣ тадбирҳои зарурӣ амалӣ гардонда истодааст. дар ин замина дар соли 2024 барои соҳаи тандурустӣ вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон аз буҷети давлат зиёда аз 140 миллион сомонӣ ҷудо гардида дар соли сипарӣ гардида сохтмони 6 иншоот идома ёфта истоданд. имрӯз баҳри беҳбудии сатҳи ташхису табобати беморон чораҳои таъхирнопазир андешида шуда дар тамоми шӯъбаҳо таҷҳизоти ворид карда шуданд. агар 10 сол қабл ба аҳолии вилоят дар 246 муассисаҳои табобатию профилактикӣ хизматрасонии тиббӣ расонда бошад, имрӯзҳо шумораи муассисаҳои шифоиву пешгирӣ дар вилоят ба 401 баробар гардидааст. муассисаҳои кӯмаки аввалияи тиббӣ аз ҷумла марказҳои саломатии деҳотӣ аз 24 адад имрӯз ба 50 адад, бунгоҳҳои саломатӣ дар деҳотҳо аз 149 ба беш аз 185 адад расонда шуданд. муассисаҳои хадамоти бистарикунонии вилоят дорои 1964 кати табобатии профилактикӣ мебошанд. бо истифода аз амаи дастгириҳои ҳукумату давлат, амаи шӯъбаву марказҳои тиббии вилоят ба техникаи муосири ташхисӣ дастрасӣ дошта, баҳри беҳбудии ташхису табобат чораҳои муассир андешида шуданд. бо мақсади бозам беҳтар намудани сатҳи некоаҳволии мардуми кишвар ва инчунин тақвият бахшидани ҳифзи иҷтимоии аҳолӣ аз 1 сентябри соли 2025 музди меҳнатии дигар соҳаҳои маориф, илм, варзиш, тандурустӣ, фарҳанг, дигар сохторҳои мақомоти ҳокимияти давлатӣ ва инчунин стипендияҳо то 20% зиёд карда шавад. ҳамаи ин ғамхориҳоро кормандони соҳаи тандурустӣ ба назар гирифта таҳти шиёри паём ҳидоятнома ба фардои дурахшон барои боз ҳам баланд бардоштани сатҳу сифати хизматрасонии тиббӣ ба аҳолӣ саъю талош намуда бо шукригузорӣ аз соҳиби истиқлолии кишвар тантанаи ваҳдати миллӣ тамоми нерӯ ва қувваи хешро баҳри сиҳатии ҷомеа сарфа намоянд. масъулони тиб баҳри тайёр намудани мутахассисон ва бо кадрҳои баландихтисос таъмин намудани муассисаҳои тиббӣ, таъмин намудани рушди бомароми соҳа ва тарбияи кадрҳои баландихтисос тадбирҳои зарурӣ андешида саъю талош бар он доранд ки хизматрасонии босифати тиббӣ ва фаъолияти босамари муассисаҳои тиббиро таъмин намоянд. Моҳираи Тоҳир, Муборакшоҳи Рустам, вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон, ахбор.
соли 2024 дар доираи омодагиҳо ба ҷашни 35-солагии истиқлолии давлатӣ дар шаҳри Ҳисор зиёда аз 60 километр роҳ навсозӣ карда шуд. дар идомаи тадбирҳои ободонии асфалтпӯшкунии роҳи Чимтепа Шарора Ҳисор низ оғоз гардид. Наврӯз Шоҳи Азизулло гузориш медиҳад. роҳи автомобилгарди Чимтепа Шарора Ҳисор аз ҷониби мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Ҳисор дар ҳамкорӣ бо соҳибкорону сокинони маҳаллӣ асфалтпӯш карда мешавад. ҷиҳати босифат дар асоси лоиҳа анҷом додани корҳо, техникаву механизмҳои замонавӣ сафарбар гардидааст. дар маҷмӯъ дарозии умумии ин роҳ дар марҳилаи аввал 7 километрро ташкил намуда, оянда бунёди роҳҳои аҳамияти ҷумҳуриявӣ дошта дар шаҳри Ҳисор идома дода мешавад. ҳадаф дар доираи татбиқи нақшачорабиниҳои ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатӣ ба иҷрои саривақтии супоришҳои роҳбари давлат ҷиҳати саҳмгузорӣ дар ободонии диёр равона карда шудааст. аз ин роҳ баъди навсозӣ ронандагону мусофирони шаҳрҳои Душанбе ва Ҳисор ва ноҳияи Рӯдакӣ метавонанд истифода кунанд. татбиқи нақшаҳои ҳукумати мамлакат дар мисоли навсозии роҳҳои аҳамияти маҳаллию ҷумҳуриявӣ дошта метавонад сокинонро аз имкониятҳои замонавии хизматрасонӣ дар самти роҳу нақлиёт баҳравар гардонад. дар партави дастури супоришҳои ҳукумати мамлакат вобаста ба таъмир намудани роҳҳои ба маркази мамлакат пайвастшаванда аз ҷониби мақомоти иҷрои ҳукумати давлатии шаҳри Ҳисор тадбирҳои мушаххас роҳандозӣ гардида, айни ҳол таъмири роҳи Чимтепа Ҳисор ба масофаи 7 километр оғоз карда шуд. инчунин дар оянда таъмири роҳҳои ба маркази шаҳри Душанбе пайвастшаванда дар нақша аст. соли 2024 дар шаҳри Ҳисор 61.2 километр роҳҳои аҳамияти маҳаллию ҷумҳуриявӣ дошта навсозӣ карда шудааст. Ҳисор ки яке аз шаҳрҳои истеҳсолкунандаи маҳсулоти кишоварзию саноатӣ ба ҳисоб меравад, фароҳам овардани шароити мусоид барои интиқоли молу маҳсулот ба дигар шаҳру ноҳияҳои кишвар мусоидат мекунад. роҳбарияти мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Ҳисор зимни оғози навсозии роҳи Чимтепа Шарора Ҳисор иҷрои саривақтии супоришҳои роҳбари давлатро дар доираи нақшачорабиниҳои ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатӣ ҷиҳати саҳмгузории сокинону соҳибкорон дар ободии маҳал сармашқи фаъолият арзёбӣ намуд. таъкид гардид ки соли 2025 дар маҷмӯъ дар шаҳри Ҳисор ғайр аз роҳҳои аҳамияти маҳаллӣ дошта 21 километр роҳҳои таъиноти ҷумҳуриявӣ дошта асфалтпӯш карда мешавад. ҳоло ҳадаф ба истифодаи пурраи имкониятҳои мавҷуда, иҷрои намунавии супоришҳои ҳукумати кишвар ва мутобиқ ба талабот фароҳам овардани шароити замонавӣ барои ҳаракати ронандагону мусофирон дар шаҳри Ҳисор равона карда шудааст. Наврӯзшоҳи Азизулло, Садриддин Иброҳим, ахбор. дар ноҳияи Фархор ба истиқболи ҷашни 35-солагии истиқлолии давлатӣ корҳои созандагӣ вусъат дода мешаванд. бунёди навсозии 435 иншоот тибқи нақша то соли 2026 ва мавриди баҳрабардорӣ қарор гирифтани 257 иншоот то имрӯз далели бо суръат идома ёфтани тадбирҳои ободонист. идомаи матлаб дар гузориши Анваршоҳ Сайдализода. пойдории истиқлол ва ваҳдату якдилӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон имкон фароҳам сохт ки рушду пешрафти соҳаҳои мухталифи кишвар сол аз сол таъмин гардад. тадбирандешиҳо ба истиқболи шоиста аз ҷашни сиёсии миллӣ 35-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон аз иқдомоти накӯе маҳсуб мешавад ки бешак аз сиёсати созандаву бунёдкоронаи давлат ва ҳукумати мамлакат хоса tashabbusҳои беназири сарвари оқилу дурандеш пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон сарчашма мегирад. дар ин замина дар ноҳияи Фархор бунёду навсозии бинову иншооти соҳаҳои гуногун ва фароҳамсозии шароиту имконот ба нақша гирифта шуда то соли 2026 нақшаи пешбинишуда пурра ва босифат иҷро хоҳад гардид. ба иттилои масъулон давоми 3 соли охир дар ноҳияи Фархор 257 иншооти гуногун таъинот мавриди истифода қарор дода шуда 268 нафар сокинони маҳаллӣ бо ҷойҳои корӣ таъмин гардиданд. дар боқимондаи иншоот бошад корҳои сохтмонӣ мароми тоза дорад. ба истиқболи ҷашни 35-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар ноҳияи Фархор корҳои ободонию созандагӣ дар сатҳи зарурӣ ҷараён дорад. ба ин муносибат тибқи нақша 435 биноу иншоот бунёд ва аз навсозӣ мегардад. то имрӯз аз 435 биноу иншооте ки ба нақша гирифта шудааст 257 биноу иншоот пурра ба истифода дода шуда дар боқимондаи иншоотҳо корҳои сохтмонӣ ҷараён дорад. дар доираи омодагиҳо ба истиқболи сазовори ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатӣ дар ноҳияи Фархор ба соҳаи калидӣ маориф низ афзалият дода шуда рушди бемайлони соҳа давра ба давра таъмин карда мешавад. ҳамасола бунёду ба истифода додани бинову синфхонаҳо дар назди муассисаҳои таълимӣ ва бунёди муассисаҳои томактабӣ бо муҳайёсозии шароиту имкониятҳо аз таваҷҷуҳу дастгириҳо нисбати соҳаи мазкур ба шумор меравад. дар давоми 2 сол дар ноҳияи Фархор 125 синфхонаи иловагӣ дар 13
муассисаи таълимӣ аллакай мавриди истифода қарор гирифтанд. Мушкилотҳои ҷои нишаст ва пуррагӣ аз байн рафт. Дар ҷамоати деҳқонобод муассисаи томактабӣ ва пуррагӣ сохта шудааст ва дар нақша аст ки то охири сол 3 муассисаи томактабӣ дар ноҳияи Фархор сохта ба истифода дода мешавад ки аллакай корҳо оғоз гарда истодаанд. дар баробари бунёду навсозии иншооти таъиноти гуногун дар маркази ноҳияи Фархор ҳамзамон ба рушди инфраструктури деҳот низ таваҷҷӯҳи зарурӣ равона гардидааст. дар ин росто дар ҳудуди ҷамоатҳои деҳоти ноҳия сохтмони муассисаҳои томактабию бунгоҳҳои тиббӣ аз ҷониби соҳибкорони бо нангу ор ва маблағҳои барои сафари ҳаҷ ҷамъоварӣ намудаи сокинони маҳаллӣ бо маром идома дорад. соли 2024 дар ноҳияи Фархор инчунин беш аз 20 километр роҳҳои аҳамияти маҳаллӣ дошта мунфарш ва кӯчаву маҳаллаҳо чароғон карда шуданд. имрӯзҳо корҳо дар ин самт мароми тоза дошта сокинони бароманди ҷомоатҳои деҳоти дарқад ва хуросони ноҳия баҳри ободу зебогардонидани маҳалли зисти худ ба ҳашари дастаҷамона баромада роҳҳои мошингузаро сангфарш ва ҷӯйборҳои ду тарафи роҳро бетонпӯш намуда истоданд ки бешак аз ҳисси баланди меҳанпарастии сокинони ин рӯстоҳо дарак медиҳад. баъди анҷоми ин корҳо мунфаршнамоии роҳ ва шинонидани ниҳолони ҳамешасабзу сояафкан дар назди манзилҳои сухоматӣ аз азму талошҳои сокинони ин диёр маҳсул меёбад. вусъати бесобиқаи корҳои созандагӣ дар ноҳияи Фархор бо дастгириҳои ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатӣ ва ҷалби соҳибкорону ашхоси саховатпеша инчунин шарикони рушд ба роҳ монда шуда ин раванд беш аз пеш тақвият дода мешавад. дар доираи омодагиҳо ба ҷашни фархундаи миллат 35-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон чун дигар шаҳру ноҳияҳои мамлакат дар ноҳияи Фархор низ бунёд ва навсозии иншооти таъиноти мухталиф ба нақша гирифта шуданд ки марҳила ба марҳила сохта ба истифода дода мешаванд. аз 435 иншооти 60% иншоотҳои ба нақша гирифта шуда сохта ба истифода дода шуданд ки ба таъсиси садҳо ҷойи корӣ замина гузошт. дар боқимонда иншоотҳо бошад корҳои сохтмонӣ бо маром ҷараён дошта масъулон мекушанд то дар муддати муайянгарида ва бо сифати баланд иншоотҳои ба нақша гирифта шударо ба истифода супоранд. Анваршод Сайдализода, Сайҳумиди Шариф, ноҳияи Фархор, ахбор. рушди ҳунарҳои мардумӣ ва эҳёи ҳунарҳои қадима дар замони соҳибистиқлолӣ имтиёзу дастгириҳои пешбинӣ намудаи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ба рушди соҳаи ҳунармандӣ замина гузоштааст. Саидбек Назаров, сокини ҷамоати деҳоти Қумсангири ноҳияи Ҷайҳун, зиёда аз 30 сол мешавад ки ба ҳунари табақтарошӣ машғул аст ва нозикиҳои ин ҳунарро имрӯз ба ҷавонон низ меомӯзонад. Самандар Шои ва Искандари Саид вобаста ба фаъолияти ин ҳунарманди хушсалиқа гузориш таҳия намуданд. Саидбек Машрабов, сокини ҷамоати деҳоти Қумсангири ноҳияи Ҷайҳун, ифтихор аз он дорад ки ӯ ҳунарманд аст ва рӯзгорашро аз ҳисоби меҳнати пурсамар сарбаландона пеш мебарад. чуноне ки дидаи сеҳед ягон кор безаҳмат бемеҳнат намешавад. зиёда аз 30 сол шид ки мо ҳам ҳамин коранда машғулем, кор кардаи сеҳем. мо ҳам мисли ҳамин бачаҳо шогирд будем. устози мо аз ноҳияи Ҷалолиддини Бархӣ ашшор Муродалӣ мегуфтанд. чуноне дидаи сеҳед кор кардаи сеҳем, бачаҳо шогирдои зиёд ҳаст, кор кардаи саҳанд, шогирди зиёд тайёр кардем, ҳозирам кор кардаи саҳанд. ҳунари ҳамин табақтароширо ба ҳамин шогирдо омӯхта истем. ин марди меҳнатдӯст ҳам табақтарошӣ мекунад ва ҳам дигар ашёҳои зарурии рӯзгорро тибқи дархости мизоҷон омода ва пешниҳод менамояд. мо аз ҳар намуд чӯбҳои чормағз, чинор хубтар аст. аз бет ҳар як чӯб мисол хусусияти хуча дорад. ҳамин мисол чинор, чормағз чӯи сахттарин бо бет фарқ, дигар чӯбо бо ҳамун камтар мулоимтаран. ҳар як чӯб мисол хусусияти хуча дорад, метавонем соз карда. барои омода сохтани як табақ меҳнати зиёд лозим нест. танҳо аз ҳар як ҳунарманд хоҳиш ва шавқу завқи баландро тақозо менамояд, мегӯяд Саидбек Машрабов. маврид ба зикр аст ки маҳсули дастранҷи ин ҳунарманди хушзавқ на танҳо дар дохил балки берун аз мамлакат низ бо вижагиҳои худ ҳаводорони хешро пайдо кардааст. табақ вобаста аст калони майдагиш дорад. майдатар бошад метавонем ки то 10-та 15-тара соз кунем дар як рӯз. агар калонтар бошад корш бисёртар бошад, мақсад камтар
کلانتر باشد با کار زحمت با کمتر سوس میکنیم زحمت زیادتر وابسته همین کلانی میدگی فرقیت میکنه. طور مشاهده شد در کارگاه خردی طبق‌تراشی سعیدبگ مشربов چندی از طبق‌های زیبای ملی با ساخت و نقشبندی‌های گوناگون ملی آماده کرده شده است که در جشن‌های ملی و مردمی دهه همچون احیای هنرهای مردمی تاجیک به نمایش گذاشته می‌شود. او حالا فرزندان خود را برابر شاگردانش در این راه پرشرف هنرمندی هدایت می‌نماید و پیوسته تاکید می‌سازد که نازکی‌های این کسب را به خوبی از خود کرده در آینده بهر رشد هنری طبق‌تراشی سهمگذار باشند. سمندر شایف اسکندر سعید، ناحیه جیهون، اخبار. برای تامین بازارهای استعمالی با سبزیجات تر و تازه خوجگیداران را میباید از راه‌های اینوواسیونی پرورش و استحصال محصولات در شرایط گرمخانه‌های معاصر دائم عمل کننده کار گیرند. با کدام راه و واسطه‌ها؟ شرح این مطلب در گزارش گلچهره ستار. برای رسیدن به یکی از هدفهای اساسی حکومت مملکت تامین امنیت غذایی، کشاورزان جمهوری را می‌باید در اساس توصیه عالمان ساحه در استحصال محصولات از راه‌های اینوواسیونی پرورش زراعت کار گرفته بنیاد گرمخانه‌های دائم عمل کننده را با استفاده از اصول‌های معاصر به راه مانند. موافق معلومات آماری امروز در مقیاس جمهوری تنها در بخش خوجگی‌های دهقانی و جمعیتی 239.3 هکتار گرمخانه‌های دائم عمل کننده فعالیت می‌کنند که به خاطر تامین بازارهای داخلی در 113 هکتارش پرورش و استحصال سبزیجات تر و تازه به راه مانده شده است. در وضع امروزه یگانه راه تامین طلبات استعمالی اهالی با سبزیجات تر و تازه این بلند برداشتن ثمرناکی زراعت و استفاده تجربه پیشرفته است که خوجگیداران می توانند با تکیه به علم و مصلحت متخصصان به آن موفق گردند. پرورش زراعت‌های سبزیجاتی در گرمخانه‌های معاصر شرایط پیدا می‌کند که ما اگر در زمین کشود مثال اگر 25-30 تن حاصل پمیدور گیریم یا بادرین گیریم در گرمخانه ها نه کم از 2-3 برابر حاصل نوکی زیاد میشد چون که در گرمخانه ها این حاصل نوکی محصولات از متر کوادراتی حساب کرده میشه در زمین کشود باشه از 1 هکتار. برای همینم اگر ما و از 1 متر کوادراتی 20-25 کیلوگرم حاصل پمیدور و بادرین گیریم اگر شما تصور کنید که چند قدر حاصل میشد. برای همینم این یک نوبسته از اون که البته مبلغی زیادی لازم است برای پرورش که یکم برای ساختمان کردن چنین گرمخانه و دوم خیلی نگهبانی کردن و تامین کردن اگرتکنیکی پرورش و حاصل قندوری و این از یک طرف حاصل هم بر وقتی هم غیر موسمی میشد. غیر موسمی که شد البته در با نظر داشتی اون که محصولات سبزیجاتی که در زمین کشود پرورش کرده میشد علاقه نرخش پست است. اینجا نرخی فروش چه نرخی یک لخت و چه نرخی چکنه نظر به محصولاتی که در زمین کشود پرورش کرده میشد بلند است و اصول پرورش کردن زراعت‌های سبزیجاتی گرمی دوست و دهقان یا که سبزیجاتکار شرایط پیدا میکند که ثمرناکی اقتصادی نظررس به دست بیاورد. برای گرفتن حاصل فراوان و باصفت در فصل تیرماه و زمستان و تامین سبد استعمالی سهمداران دهات را میباید به بنیاد گرمخانه‌های اینوواسیونی توجه بیشتر ظاهر نموده میدان این گونه گرمخانه‌ها را وسیع‌تر نمایند. عامل‌های حیاتی رستنی‌ها این گرمی، نمی، روشنایی، هوا و غذا در حالتی که ما یعنی که نقشه شناندن زراعت‌های سبزیجاتی رو در گرمخانه مهیا نمی‌کنیم در این حالت اینه که برستنی‌ها گرمی خب هوا روشنایی دستنورس می‌شود. وقتی که ما زیچ می‌شونیم باید که نقشه شناندن زراعت‌های سبزیجاتی در گرمخانه از روی اینه که 30 سانتی متر بین هر یک زیچی هر یک رستنی باید باشد که در همین حالت اینه که برای آنها روشنایی و هوا دسترس باید باشد. رعایت درست اگرتکنیکای پرورش در این گونه گرمخانه‌ها امکان می‌دهد که از ثمر
ثمر مهنت خوجگیداران فایده صاف به دست دارند. ریاست دانشگاه اگراری تاجیکستان با تشکیل چنین پایگاه‌های علمی امکانی فراخ به میان آورده است که دانشجویان در درس‌های عملی از استادان خویش طرز درستی پرورش سبزیجات را با اصول‌های معاصر آموخته در استحصالات تجربه اندوخته خود را چون متخصصی ساحه عملی نمایند. استادان دانشگاه با استفاده از امکان تلاش می نمایند که متخصصان خوبی ساحه را آماده ساخته به استحصالات کشاورزی سفربر نموده و در تطبیق هدفهای سازنده دولت و حکومت سهم گذارند. زیرا در وضع حساس امروزه که پیشگویی نشونده است، عالمان و متخصصان باید در پهلوی دهقان و در اندیشه پیشنهاد نوهای بهترین زراعت، تخمی‌های خوشصفت و بلند برداشتن ثمره‌ناکی استحصالات و فراوانی محصولات با صفت وطنی باشند. میانگان گرامی، نشر نوبتی برنامه اطلاعاتی اخبار خاتمه می‌یابد. سلامت باشید. چای سیاه با شیرینی مخملی مانگو و аромати جلب کننده لیچی. تس فانتزی، فانتازیایی چای پردرخت.